ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилооти ахборро бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намуданд мустақиман манзуратон менамоем. дар студия бо шумо ҳамрази абдулмаҷид. бо мақсади баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии аҳолӣ дар ҳама вазорату идораҳо китобхонаҳо ташкил карда мешаванд. дар ҳамин замина имрӯз дар палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон китобхонаи нав ба истифода дода шуд. абдулҳамиди назир дар ин хусус гузориш омода намудааст. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар робита ба соҳибмаърифат намудани шаҳрвандон ва ҷалби онҳо ба китобу китобхонӣ пешниҳод карда шуд ки дар ҳамаи вазорату кумита ва ташкилоту идораҳо китобхонаҳо ташкил карда шуда шароити мусоид барои кормандон ҷиҳати баланд бардоштани маърифат ва такомули зеҳнӣ фароҳам оварда шавад. бо пуштибонӣ аз сиёсати роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат дар палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон як китобхонаи замонавӣ ва толори барҳавои омӯзишӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. воқеан ҳар як фарди бедордилро мебояд барои ғанӣ гардидани ҷаҳони маънавӣ ба мутолиаи китоб диққати аввалин дараҷа диҳад ва ҷиҳати баланд бардоштани маърифатнокии худ саъю талош кунад. китобхонаи мазкур дорои қариб 4000 китоб буда дар он китобҳои соҳаи аудит, молия, иқтисод, бонкдорӣ, ҳуқуқ, сиёсат ва адабиётҳои гуногун ҷамъоварӣ карда шуданд. мин баъд кормандони палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд дар вақтҳои холӣ аз ин даргоҳи илму маърифат истифода намуда аз рангорангии неъматҳои бебаҳо баҳравар гарданд. палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз бо ибтикори бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки сармеъмори ин ниҳоди аудити мустақили беруна маҳсуб меёбанд, таъсис дода шудааст. мо кормандони палатаи ҳисоб хушнуду сарфароз аз он ҳастем ки дар партави дастуру супоришҳои созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз китобхонаи муҷаҳҳаз бо технологияи муосири иттилоотӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. китобу китобдорӣ яке аз суннатҳои қадимии мардуми орионажод аз ҷумла тоҷикон ба шумор меравад. агар ба таърихи тамаддуни ин мардум бо дидаи дақиқ назар афканем, мебинем ки дар тамоми давраҳои таърих новобаста аз вазъияти сиёсиву иҷтимоӣ мардуми тоҷик ба китобдорию китобхонӣ ва ҳифзу нигоҳдошти он таваҷҷуҳи хоса зоҳир мекарданд. маҳз чунин муносибат ба китоб буд ки таълифи китобҳо дар ҳар даври таърих рӯ ба афзоиш ниҳодааст. китобхона бо тарҳи нави замонавӣ сохта шуда дорои теъдоди зиёди осори бадеӣ ва китобҳои гуногуни соҳаӣ мебошад. кормандони палатаи ҳисоб имкон пайдо намуданд ки озодона дар ин макони илму маърифат аз мутолиаи китобҳо баҳравар шуда дониши худро сайқал диҳанд ва дар рушди иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамеша саҳмгузор бошанд. дар баробари китобхонаи наву замонавӣ ва муҷаҳҳаз бо технологияи муосири иттилоотӣ ҳамчунин дар ин рӯз як толори барҳавои омӯзишӣ барои кормандони палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. толори мазкур дорои 118 ҷойи нишаст буда барои баргузории чорабинию дигар бохӯриҳо муфид мебошад. дар ин толори барҳаво шароити мусоиди замонавӣ барои такмили ихтисоси кормандон фароҳам оварда шудааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ҷиҳати назорат ва тақвияти ислоҳоти ин бахш ки боиси рушди иқтисоди миллӣ мегардад як қатор тадбирҳои заруриро амалӣ намуд. аз ҷумла бо мақсади гузарондани аудити дохилӣ ва мақсаднок истифода намудани маблағҳои буҷетӣ ки боиси рушди минбаъдаи тамоми бахшҳои соҳаи иқтисоди мамлакат мегарданд, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт ки палатаи ҳисоб як ниҳоди назораткунандаи мустақилро таъсис диҳад. бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон палатаи ҳисоб таъсис дода шуд. абдулҳамиди назир, баҳодури Қурбонзода, шаҳри Душанбе, ахбор. дар ду деҳоти ноҳияи ҷайҳун бунёду навсозӣ беш аз 50 иншоот ба нақша гирифта шуда, аллакай беш аз 40% онҳо мавриди истифода қарор дода шуданд. гузориши Абдурозиқи Азиз аз ноҳияи ҷайҳун. аз рӯзҳои аввали эълон шудани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи ҷайҳун нақшачорабиниҳои ташаббусҳои созанда таҳризӣ шуда, сокинони ноҳия ҷиҳати сазовор истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон масъулияти бештар зоҳир мекунанд. гурӯҳҳои корӣ аз ҳисоби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷайҳун таъсис ёфта, раванди амалҳои ободониву созандагиро вусъати бештар мебахшанд. дар ҷамъияти деҳоти панҷам тибқи ҳамин нақша чорабиниёси иншооти гуногуни
иҷтимоӣ иқтисодӣ ба нақша гирифта шуда буд ва дар давоми солҳои 2019-2020 аллакай 20 иншоот сохта ба истифода дошта шуд ки ин иншоотҳо ҳам иншоотҳои варзишӣ ҳам иншоотҳои соҳаи тандурустиву маорифу дигар мебошанд ва корҳои сохтмонию аз навсозӣ ки нақша муайян кардагӣ ҳаст идома дорад. Дар аксарият бандҳои амин нақшае ки пешбинӣ шуда буд корҳои сохтмонӣ рафта истодааст. Бо боварӣ гуфта метавонем ки мо то расидан ба рӯзи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин нақшаи пешбинӣ намудаи нақша чорабиниҳоро сари вақт бо сифати баланд ба анҷом расонем. ҳамин гуна бо ин мақсад дар 5 ҷамоати деҳоти ноҳияи ҷайҳун бунёду сохтусози зиёда 100 адад иншооти дорои таъиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. махсусан дар деҳоти 5 қумсангир, истиқлол ва якадин иншооту марказҳои хизматрасонӣ бунёд мегарданд ки дар беҳтар шудани вазъи инфраструктураи рӯсто мусоидати фаъол мекунанд. майдончаи варзишӣ ва беморхонаи минтақавие ки барои ҳолатхона ҷой 10 кати хоб, шустушӯи мошино ва ниёзи мардум ва симхонаи иловагӣ ки зиёда аз 42 симхонаи иловагӣ дар 4 та муассисаи ҳудуди ҷамоат мо сохта ба истифода додем ки ин бахшида ба 30-солагии соғати давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ба мардум онча тоҳфа шуд. 11 деҳае ки дорем то имрӯз дар 8 та деҳаи ин кошонаи ҳусн ва сарфарошхона сохта ба истифода додем. тавре иттилоъ доданд дар ин давра бунёду аз навсозии 6 нуқтаи санитарӣ дар шоҳрои Душанбе, Панҷи Поён, таъмири асосии майдони Ғалаба дар маркази ҷамоати шаҳраки Дӯстӣ, равшannамоии кӯчаҳои асосии маркази ноҳияи Ҷайҳун, аз навсозии боғи фарҳангу фароғатӣ, бунёди беш аз 10 адад майдончаҳои варзишӣ, барқарорсозии варзишгоҳи марказӣ, таҷдиди коғи тобистонаи Ситора, аз навсозии терминали мусофиркашонии Дӯстӣ ва ба ин қабил иншооти муҳим сохта ва мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. идомаи барномаи иттилоотӣ ахбор. дар сиёсати созандаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар радифи бунёдкорӣ, сабзу хӯрамгардонии муҳити зист ва шукуфоии рӯзгор низ мавқеи муҳим дорад. дар шаҳри Норак ниҳолшинонӣ ва тадбирҳои сабзхӯрамгардонӣ вусъат меёбанд. раванди шинонидани ниҳолҳо бо тавсияи мутахассисон сурат гирифта, барои сабзиши ниҳолҳо дар оянда тадбирҳо амалӣ мегардад. гузориши Гулчеҳраи Саттор. мувофиқи нақшаи кабудизоркунӣ дар шаҳри Норак, домани талу теппаҳо ва шоҳроҳи Душанбе Норак дар фасли тирамоҳу зимистон ва аввали баҳор бояд 7700 бех ниҳолҳои ороишӣ ҳамеша сабз ва сояафкан шинонида шавад. то имрӯз бо риояи дурусти қоидаҳои агротехникӣ ва тавсияи олимони соҳаи растанипарварӣ 2100 бех ниҳоли ҳамешасабз шинонида, сокинони сарбаландаш мақсад доранд ки бо ин иқдоми некбинона дар сабзгардонидани шоҳроҳ ва хиёбону гулгаштҳои ин шаҳри нурофарон ва фароҳам сохтани муҳити созгору фазои мусоиди экологӣ саҳми зиёдтар гузошта, рӯзҳои истироҳат сарҷамона ба маъракаи ниҳолшинонӣ бароянд. تصمیم گرفتیم که به حشر امید برآمده قریب زیاده از 300 نهال همیشه سبز ارچه رو در این شهر شنانیدیم. در معرکه امروزه نهالشینانی 300 نفر کارمندان تشکیلات و مؤسسه‌ها اشتراک کرده 800 بیخ نهال ارچه شنانیدند. در همه فصل سال نزد بینایی تشکیلات و اداره و گلگشت‌ها را گل‌های زیبای موسمی زینت می‌بخشند که پرورش آنها در خود گرمخانه‌های شهر به راه مانده شده است. در یک هکتار مساحت زمین گرمخانه بیش از 100 نمود گل‌های خانگی و زینت بخشنده نگاه بین کرده می‌شود که نقش دستاندرکارانش در همیشه بهار ساختن سیمای شهر مؤثر است. در این گرمخانه دائم عمل کننده همچنین سبزیجات تر و تازه نیز استحصال می‌گردد. با فرارسی دوره تیرماه و زمستان مقدار ضروری زراعت‌های سبزیجاتی به مانند پمیدور، بادرین، قرنفل شیرین، بایمجان و دیگر نمودهایی که در گرمخانه‌ها پرورش کرده می‌شود نهایت اهمیت کلان دارد. یکم برای تامین کردن طلبات ارگانیسم ما با هر نمود ویتامین ها، ماده‌های مینرالی و اون موادهایی که برای فعالیت معتدل ارگانیسم ضرور هستند. برای مثال ما گفته میتونم که برای پرورش کردن و به دست آوردن حاصل خوبی زراعت بادرین این نه کم از 16-18 درجه گرمی باید در شبانه باشد. برای پمیدور این
باز هم بلندتر این 20-22 درجه باید باشد. در این حالت ما میتوانیم حاصل خوب به دست بیاریم. با اقدام متخصصان فیلیالی در ولایت ختلان بوده مرکز تکمیل اختصاص کارمندان کمپلکس اگروصنعتی نزد دانشگاه اگراری تاجیکستان به نام شیرین شاشا تیمور، گروه از عالمان صاحب تجربه طرز درستی به ضررگردانی تخمی کارتوشکا و راههای درست شینانیدن آن را در کشتی بروقتی به خواجگیداران فهمانیده در مشورت علمی عملی گشته و برگشته تاکید ساختند که وقتی از نتیجه مهنت ثمر اقتصادی میگیریم که عامل‌های اساسی انکشاف تخمی و نشأ و نمای زراعت را تامین کرده توانیم. نوابسته به فصل سال و نمود زراعت، اگر تخمی زیر خاک با نمی، غذا، گرمی و روشنایی و هوا تامین باشد، معامله خاک و ریشه به وجود آمده سبزیش، رویش و نشأ و نمای خوب و حاصلبندیش تامین می‌گردد. همراهی عالمان و متخصصان با کشاورزان در کشت، پرورش و استحصال سبزیجات بروقتی به منفعت نه تنها خواجگیدار است، بلکه از ثمرش بازارهای استعمالی نیز فراوان گشته، احتیاجات خریدار نیز در بازار قانع و نرخ به تنظیم می درآید. عالمان همچنین در مسئله های تکنولوژی پرورش زراعت‌های سبزیجاتی، باغ‌های اینتنسیوی، مبارزه بر ضد کسالی‌های ضرررسانی باغ و تاک، طرز درست تشکیل کشتی تکراری زراعت‌ها به خواجگیداران توصیه‌های مفید دادند. در دایره کارهای آبادانی و خرمگردانی، مسئولین کارخانه فرعی دولتی خواجگی منزلی و کمونالی ناحیه ظفرآباد قلمچه گل‌های موسمی صدبرگ را در گرمخانه‌ها پرورش می‌نمایند. امروزه متخصصان با استفاده از هوای مساعد به شینانیدن گل‌های موسمی مشغولند. گزارش مربوط با بوزاده از ناحیه ظفرآباد ولایت سوخت. با استفاده از روزهای مساعد فصل زمستان، جامعه مهنتی کارخانه فرعی دولتی خواجگی منزلی و کمونالی ناحیه ظفرآباد به آماده‌سازی و در گرمخانه کوچک کردن 30,000 بیخ گل‌های صدبرگ هر رنگ مشغول هستند. خرسندی بخش است که در این فعالیت ثمره بخش با عزم درست و آباد و زیبا گرداندن خیابان و گلگشت‌ها، کنار راه‌های کلان و میدان‌های به نام اسماعیل سامانی، نشان ملی و پرچم دولتی در سال آینده، سال بزرگداشت 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، همه کارگران خواجگی منزلی و کمونالی جلب گردیدند. برخی از کارگران در خیابان و گلگشت‌ها علاقه 10,000 دانه تخم لاله‌های گوناگون را زیر خاک کشت کرده، 5,000 بیخ گل‌های به موسم زمستان تاب‌آور گلکرم و 5,000 بیخ دیگر گل ویول شناندند. کارگران زحمتکش این نهاد با مقصد در فصل زمستان در حالت خوبی تکنیکی نگاه داشتن و راه ندادن به صدمه‌های مرگاور، طبق قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره آمادگی تشکیلات مؤسسه‌های اقتصادی اجتماعی مملکت به موسم تیرماه زمستان سالهای 2022-2021 و جای 3 تانه دورنما 5.8 تانه نمک تکنیکی و جای 15 تانه 19.3 تانه قوم و شغل و انگیش و سوزشواری دیزلی ذخیره نموده، نقلیات بارکش و تراکتور تمره T40 را از تعمیر نوبتی برآورده به خط آماده باش گذاشتند. در کارخانه در این حال با گذراندن زمستان گذرانه زیاده از 19.5 تانه قوم، 5.8 تانه نمک، 3.1 تانه انگیش، 6.3 کوب هیزم تامین است که برای گذراندن زمستان گذرانی پره آماده هستیم. با استفاده از روزهای مساعد فصل زمستان، اهل مهنت کارخانه فرعی دولتی خواجگی منزلی و کمونالی با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه ظفرآباد و مصلحت متخصصان ساحوی و سابقه‌داران مهنت به شکل درآوری نهالان صنوبر و اردک و چنار و سوزنبرگ در کوچه و خیابان‌ها، کنار راه‌های کلان نقلیاتگرد و میدان گلگشت‌ها موجوده را ادامه بخشیده، جهت باز هم زیبای نظرآبا گردیدن نمای ظاهری ناحیه ظفرآباد زیاد از 5,000 بیخ نهالان صنوبر، ارچه شرقی و چنار و سده شنانیدند. مربوط با بازاده از ناحیه ظفرآباد برای برنامه اخبار. برنامه اطلاعاتی اخبار را ادامه می‌دهیم. رشد و پیشرفت ساحه علم و معارف را در زمان جهانی شوی به استفاده تکنولوژیا و اینوواسیا تامین کردن غیر امکان است. با این مقصد در شهر دوشنبه ویدیو کنفرانس جمهوریوی در موضوع رشد اینوواسیونی علم برگزار گردید که عالمان با محققان قریب 10 کشور جهان تبادل نظر نمودند. گزارش خبرنگاران ما در این خصوص تهیه شده است.
дар видеоконференс олимони тоҷик бо муҳаққиқони қариб 10 кишвари ҷаҳон аз ҷумла ҷумҳуриҳои ӯзбекистон, қазоқистон, федератсияи Россия, Франсия, Италия, Штатҳои Муттаҳидаи Америка ва ғайра масъалаҳои актуалии инноватсия ва илмиро баррасӣ карданд. Таваҷҷӯҳи асосии иштирокдорон ба самтҳои муҳими инноватсия аз ҷумла ташкилдиҳии шакл ва истифодаи технологияи пешрафта, муайян намудани самтҳои асосӣ ва афзалиятҳои рушди фаъолияти инноватсионӣ равона карда шуд. Бояд таъкид намуд ки сол ба сол ҳамкориҳои илмиву инноватсионии олимону навоварони тоҷик бо муҳаққиқони давлатҳои пешрафта густариш ёфта, аз таҷрибаи тадқиқоти инноватсионии ҳамдигар самаранок истифода менамоянд. илм ва рушди он имрӯз таҳти назорати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон алалхусус ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дорад. дар кори конференс олимон гуфтам аз чанд ҷумҳуриҳо иштирок доранд ва онҳо ҳозир пайваст мебошанд, баромади моро гӯш мекунанд. мо аз федератсияи Россия 6 баромад, аз иёлоти муттаҳидаи Амрико 4 баромад, ҷумҳурии Фаронса 8 баромад, аз Италия 2 баромад ва мо онҳоро хоҳем шунид. зимни баррасии масъалаҳо таъкид карда шуд ки имрӯз давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушду пешрафти илму маориф чораҳои саривақтиро роҳандозӣ намуда, истифода аз роҳу воситаҳои муосир аз ҷумла инноватсия, технологияи пешрафтаро самти афзалияноки соҳаи маориф қабул намудааст. Истифодаи васеъи технологияи пешрафта дар заминаи татбиқи инноватсия имконият медиҳад ки ҷавонон донишҳои замонавиро хуб аз бар намуда, тафаккури техникии худро мукаммал намоянду дар оянда тавонанд рушду тараққиёти иқтисодии мамлакатро таъмин намоянд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъотии ахбор. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем.